Ассалому алейкум дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам оиди маблағкоркунӣ доштан ва изофа кардан ман бо шумо суҳбат карда бошам. Яъне имрӯз се марҳилаи пуркоркунӣ аст. Ин кор кардан маблағро, доштан ва изофа кардан. Имрӯз аксарияти мардум марҳилаи аввалро метавонад, яъне пулкор кардан. Дошта изофа кардан на ҳама кас медонад. имрӯз бисёр нафар ҷавонон, муҳоҷирон имрӯз маблағро кор кардостанд. Бисёриҳошон ба мо савол метиҳанд, ки мо боҷояд чӣ кор кунем, ки маблағҳои мо изофа шавад. Ба чӣ корҳо мо ҳамин маблағҳои мо худро гузорем. Албатта инҳо имрӯз як илми алоҳида ҳастанд, дониши алоҳида ҳастанд. имрӯз чор категорияи шахсиятҳо ҳастанд. Пул кор мекунанд, дошта наметавонанд. Яъне як маротиба чӣ мекунанд? Сарф мекунанд. Дуюм категория ҳамин аст, ки кор мекунанд ва вақте ки сарфа кардан, яъне ҳамонро изофа карда наметавонанд. баъзе шахсҳо умуман нисбати маблағкоркунӣ дониши кофӣ надоранд. албатта имрӯз новобаста имрӯз кадом соҳао шахс кор мекунад, муносибат бо маблағ дорад. Ҳамин бизнестренҳое ки рӯзҳо мегӯянд, ки сначала заплати себе, потом миру. Он чие ки шумо худатон ба сарфа карда метавонед, ин маблағи шумо. Он чие ки шумо сарф мекунед, ин аллакай барои рушд додани дигар кас, яъне бой кардани дигар кас мусоидат мекунад. барои ҳамон ақаллан имрӯз мо ба мардум гуфта истодем, ки маблағи худро идора карда тавонанд. ақаллан 10% ки имрӯз шумо кор карда истодед, бояд шахс сарфа кард. ва имрӯз мо дар мо системаҳо ҳаст, ки маблағро чӣ гуна монем, ки ӯ изофа шавад. инабед кайбал шахси ҳамчун аз ҷиҳати молиявӣ озод номида мешавад. ҳамон вақте ки шахс аз ҳисоби маблағҳои ӯ, яъне маблағҳои ӯ фоида дода истода бошад, аз ҳисоби ҳамон зиндагӣ кунад, он шахсро шахси ҳамчун молиявӣ озод гуфта мешавад. ина бинед, ки имрӯз нақшавӣ, агар шумо нақши яъне дониши кофӣ молиявӣ набошад, имрӯз чандин маблағҳо аз даст мебиёд меравад. яъне ба ягон чиз гузоштан лозим аст, ки новобаста аз фаъолияти худатон, новобаста аз ҳаракати шумо, ӯ ба шумо фоида биёрад. яъне аз ҳисоби фоидаи вақте ки шумо маблағ гузорӣ мекунед, аз ҳамон бояд зиндагӣ кард. имрӯз бисёр ман дида истодам, ки ҷавонҳо дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд, кор карда истоданд, заҳмат кашида истоданд. баъзе нафарашон чунин аст, ки кор карда мебиёянд, маблағро сарф мекунанд, бо барои рафтан маблағ надоранд. ман ба ҳамон нафарон низ чанд дӯстонам буданд, хешонам буданд, ба онҳо суҳбат мекунам, мегӯям, ки вақте ки шумо чунин мекунед, яъне ба ҳамон гуфтам, ки дигар ҷо ҳам равад одам ҳамчун коргари оддӣ нею, ҳамчун бояд мутахассис кор кунад. яъне малакии касби худро изофа карда, ҳамчун мутахассис фаъолият барад, аз он ҷо натиҷаи хуб мегирад. барои ҳамин ин донишҳои чи аст, мо муфассал дар барномаҳои оянда гуфта мегузарем, ки кадом фисади маблағи худро шумо бояд барои ояндаи худ гузоред, чӣ қадар фисади маблағи худро барои падару модар дода бошед, ва чӣ қадар фисади маблағи худро барои хайрот дода бошед, ва чӣ қадар фоиз барои рӯзгордорӣ, ва чӣ қадар фоиз барои яъне тиҷорат, ягон корро оғоз кардан гуфта ҳатман мегузарем. саломат бошед. ва имрӯз ман як чиз хоҳиш ҳаст, ки шумо имрӯз нависед, ки кадом маблағҳое ки шумо сарф карда истодитон, ҳамон чиз беҳамонам имрӯз зиндагии шумо мегузарад. имрӯз аз ягон чиз гуфтам, ки сарфа кардан ин барои ояндаи худ мебошад. яъне аз камтар чиз шумо сарфакорӣ мекунед, аз камтар чиз шумо дасткашӣ мекунед, харидорӣ намекунед, вақте ки маблағатон ҷамъ шуд, ба як корҳои калон гузошта метавонед. имрӯз вақте ки шумо номнавис мекунед, мебинед, ки бисёр харҷҳое ки мо дорем, ҳамон харҷҳои изофагӣ аст. дар мо як чиз ҳаст, ки киссаи шикоф мегӯянд. яъне
аксари одам намедонанд ки маблағаш куҷо рафта истодааст. барои чӣ? барои он ки вай наменависад, яъне ҳамон чизро учёташро намебарад. мо бисёр нафарро вақте ки дар дарсҳо баргузор мекунем мегӯем ки шумо мисол нависед ки дар як моҳ чанд қадар сарфа карда метавонед. вақте ки дар рӯи коғаз мебиёранд мебинанд ки камаш 30% ҳамон хароҷотҳо бе ҳамон хароҷотҳо ҳам зиндагиҳошон мегузарад. ин мебинед ки як чизи бисёр аҷиб аст. ҳамин оила ва даромад мисол даромади оилавӣ 2000-3000 сомон бошад, 5000 бошад, мешавад ки як моҳ ба шумо 5000 сомон даромади оилавӣ шуд. вақте ки шумо ҳамна сарф мекунед, ҳамон ҳам барои рӯзгор сарф шуда меравад. ва чунин ҳолат аст ки баъд аз баъзе моҳҳо шумо 2000 сомон дарёфт мекунед, неки ҳамон 2000 сомон ҳам басанда мешавад. дидед фарқият чӣ қадар? ин мана савол ҳаст ки ба шумоё чандин сол эсед шумо кор карда истоедтон. ақаллан шумо 10% маблағи худро пасандоз карда бошед, имрӯз чӣ қадар маблағ мешуд? чӣ қадар корҳоро оғоз карда метавонистед? ман як нафар марди кор дар бозори ҳамин Гулистон меистод, кор фармудам, баъд чӣ кардам ки маслиҳат додам ки ҳамин банк ба даромада барои худаш чӣ кушояд, сурат ҳисоб кушояд, ҳар рӯз $1 ба арзиши $1 маблағи сомонӣ монад. он ҷанда $5 сомон меистод. ва чунин ки вай бо ҳамин маслиҳати ман гирифтааст, баъд аз 3 сол 4 сол вохӯрам ба ман миннатдорӣ кард ки ман аз ҳисоби ҳамин пасандоза омӯхтанам духтарамро ба шавҳар бировардам, писарамро ба донишгоҳи расида равардам, яъне одати пасандоз кардана омӯхтам. бояд ҳар як шахс имрӯз одати пасандоз карданро омӯзад. пасандоз кардани маблағи шумо ин барои хурди шумо мебошад. он чӣ ки шумо сарф кардед ин аллака аз они шумо нест. барои ҳамон ман мехоҳастам ки ҳар якти шумо имрӯз ҳар як маблағе ки имрӯз сарфа мекунедтон як моҳ номнавис кунед. баъд аз он шумо дида бароед ки кадом маблағҳо сарфа карда мешуд. яъне мисол мумкин шумо нонро нахарида нонро дар хона пазед, ё дигар чизҳоро сарфа карда бошед, ё ҳамон чизҳое ки рӯзгор доред як лух харида биёед як бора, на ҳар рӯзу як бора. ва чунин чизҳо ҳаст. мо дар оянда дар барномаҳо барои соҳибкорон ба он нафароне ки мехоҳанд соҳибкори худро дуруст кунанд, кадом фикрҳоро барои соҳибкорӣ сарф кунанд, кадом корҳоро оғоз кунанд, албатта маслиҳатҳо мезем, барномаҳо омода мекунем. саломату сарбаланд бошед.